маркази миллии ташхиси Байторӣ дар асоси қарори шӯрои комиссарияти халқии заминсозии ҷумҳурии автономии советии социалистии Тоҷикистон соли 1927 дар шаҳри Сталинобод аввалин озмоишгоҳи бактериологӣ ташкил карда шуд. бо қарори шӯрои вазирони ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 марти соли 1952 таҳти рақами 14 номи озмоишгоҳи ҷумҳурияи Байторӣ ва бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 апрели соли 2007 таҳти рақами 182 номи Маркази миллии ташхиси Байторӣ хадамоти назорати Бойторӣро гирифт. дар солҳои гуногун ба муассиса Мамченко, Маштакова, Подольский, Болтаев, Буриев, Мишук, Тоҷибоев, Амроев, Муминов, Абдукарим Абдусаломович сарварӣ намуданд. аз соли 2007 то инҷониб номзади инҳои Байторӣ Маҳмадшоев ҳамчун директори генералӣ ва Маркази миллии ташхиси Байторӣ роҳбарӣ карда истодааст. ба ҳайати Маркази миллии ташхиси Байторӣ дастгоҳи идоракунӣ шӯъбаҳои ташхисро дохил буда, дар тобиати он марказҳои ташхиси Байторӣ вилоятӣ, минтақавӣ, байниноҳиявӣ, ноҳиявӣ ва озмоишгоҳи санҷиши Байторӣ бедошти бозорҳо шомил мебошад. фаъолият ва вазифаҳои муассиса: таъмини қоидаҳо ва талаботи Байтории бедоштии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва байналмилалӣ ҳангоми ташхис, воридот, содироти маҳсулоти таҳти назорати Байторӣ қарор доштанд. сертификаткунонии маҳсулоти чорво, хӯроки чорво ва растанӣ, амалисои санҷиши вирусологӣ, бактериологӣ, серологӣ, паразитологӣ, биокимия, токсикологӣ, радиологӣ, патологоанатомия, судди Байторӣ, хроматография ва ғайра. муайян намудани сифати маҳсулоти чорво, парранда, моҳӣ, асал, растанӣ ва ғайра. ташкил кардани кори ташхисӣ, гузарондани санҷишҳои озмоишӣ бо усулҳои ҳозирзамон, расондани ёрии амалӣ машваратӣ бо хоҷагиҳо, корхонаҳо, ташкилотҳо, муассисаҳо, мутахассисони Байторӣ. инчунин ташкилотҳои байналмилалӣ ва шаҳрвандони хоҳишӣ навобаста аз шакли шуд. таъмини бехатарии озуқа, ташхиси касалиҳои ҳайвонот, назорати истеҳсоли маҳсулот ва ашёи хоми чорводорӣ аз ҷиҳати Байторӣ бедошти хусусият. ҳифзи саломатии аҳолӣ аз касалиҳои барои инсону ҳайвон, санҷиш ва бозис аз корхонаи истеҳсолӣ. пешниҳоди хулоса оид ба натиҷаҳои санҷишҳои ташхисӣ мебошад. роҳбарӣ ва назорат ба кор фаъолияти ташхисии услуби корхонаҳои зиёда. ташкили омӯзишҳо ва машваратҳои кӯтоҳмуддат ба мутахассисони Байторӣ ва ташкилотҳо оиди ба масъалаҳои марбути ташхисӣ. Маркази миллӣ аз 10 шуъба иборат мебошад. шуъбаи кимиё ва заҳирангӣ. ин шуъба шир, гӯшт, тухм, моҳӣ,
маҳсулоти моҳигӣ, асал, растанӣ, равғани растанӣ месанҷад. санҷишҳои биокимиёи хӯрока, беда, коҳ, тарбеда, силос, хӯроки омехта, об, хун ва дигар маводҳои биологиро мегзаронад. дар таркиби ин маводҳо нитритҳо, нитратҳо, аммиак, хлоридҳо, каротин, калсий, фосфор, сафедаи умумӣ, протеин, маъзанаи ишқорнокӣ, клетчатка, кислотаи равғанӣ, пеститсидҳо ва ғайраро муайян мекунад. ташхиси онҷурҳо завротшаҳи ҳайвонотро мегзаронад. дар ин шуъба мутахассисон мусофан баланд ихтисос кор ва фаъолият мекунанд. шуъбаи бехатарии маҳсулоти хӯрока, сифати бехатарии маҳсулоти чорво ва растанӣ, гӯшт, асиб, шир ва маҳсулоти ширӣ, турш, тухм, асал, моҳӣ, маҳсулоти моҳигӣ, равғани растанӣ, сабзавот аз дохили кишвар ва берун аз он ворид ва содиршударо месанҷад. дар шуъбаи бехатарии хӯрока марказҳои ташхиси Бойторӣ вилоятӣ ва инҳои ноҳиявӣ ёрии амалӣ мекасбанд. дар шуъбаи бехатарии озуқаш мутахассисони баландихтисос ки дар Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Исломии Эрон, Шветсия, Литва, Македония ва дигар ҷумҳуриҳо такмили ихтисосро гузашта дорои сертификатҳои байналмилалӣ мебошанд. шуъбаи патологоанатомии суди Бойторӣ маводҳое ки аз хоҷагиён аз дигар соҳаҳо ворид мешаванд қабул карда ва баъди қабул ба қайд гирифта шуда ба шуъбаҳое ки ташхис мегузоранд тақсим карда мешаванд. шуъбаи патологоанатомии дорои крематория зиёда аз 400-450 килограмм маводро якбора сӯзондан мумкин аст.
шуъбаи вирусологӣ ташхиси озмоиши касалиҳои вирусии ҳайвонот ба монанди ҳорӣ, хламидиоз, лейкозиго, нағзак, дерматити шадидӣ, пустулёзи бузу гӯсфандон, тоуни чорӯи қуди шоҳдор, плевропневмонияи бузҳо ва ғайро мегузарад. ба мутахассисони бойторӣ роҳҳои пешгирӣ ва мубориза бар зидди ин касалияи сирояткунандаи вирусиро тавсия мекунад. мутахассисони ин шуъба дар Италия, Чин, Британияи Кабир, Покистон курсҳои такмили ихтисосро гушта дорои сертификати байналмилалӣ мебошанд. шуъбаи серологӣ аз рӯи санҷишҳои зардоби хун, касалиҳои сироятӣ ва инвазионии ҳайвонот аз он ҷумла бруцеллёз, хламидиоз, таксоплазмоз, лептоспироз, листериоз, манқа, паратиф, эпидидимити сирояти хушхорҳо ва ғайро ташхис мекунад. ба мутахассисони бойторӣ роҳҳои пешгирӣ ва мубориза бар зидди касалиҳо тавсия мекунад. дар шуъбаи серологӣ мутахассисони балониихтисос ки дар Британияи Кабир, дар Қазоқистон, Македония, Туркия курсҳои такмили ихтисосро гузашта дорои сертификати байналмилалӣ мебошанд. шуъбаи бактериологӣ ташхиси озмоиши бемориҳои сироятии ҳайвонот ба монанди сӯхтанӣ, сил, бруцеллёз, братзот, зарпанӣ, салмонеллёз, пастереллёз, сиёҳрӯ, плевропневмонияи сирояти бузҳо ва ғайраҳо мегузарад. ба мутахассисони бойторӣ роҳҳои пешгирӣ ва мубориза бар зидди ин касалияи сирояткунандаи бактериявиро тавсия мекунад. дар шуъба мутахассисони баландихтисос ки дар ҷумҳурии Туркия таҷрибаи пешқадамро омӯхтанд, кор ва фаъолият мекунанд.
дар маркази миллии ташхисии Байторӣ ҳар рӯза хӯроки бепул барои 70 нафар, хӯроки яквақта барои коргарон, ошхона, ҷои хӯрокпазӣ, меҳмонхона мавҷуд мебошад. шӯъбаи маводҳои ғизоӣ, маводҳои зунӣ, ғизоии сунъӣ тайёр карда мешавад. дар маркази миллии ташхисии Байторӣ маҷлисгоҳ барои 100 нафар ки ба тамоми асбобу анҷомҳое ки барои гузарондани семинарҳо, хонишҳо барои мутахассисоне ки такмили ихтисосотро баланд мекунанд мавҷуд мебошад. шӯъбаи нигоҳдории ҳайвоноти таҷрибавӣ. дар шӯъба 4 нафар кор мекунад. дар шӯъба хукҳои обӣ, мор,